ام خیلی دکا طوری گفتم یعنی اومدین خیلی که بود فهموندم تون پریسات کشا یا که هم خیلی گفتم تون که پریاموی ریس گفتم که تاشکند پریاموی ای تاشکند پریسات که خوجان ای خوجان پریسات که دوشنبه نفرو که دوشنبه میروان الان باردار جو کی جو میرخت خوجان پریسات که گفتم اما فهموندم برای به داکومنت بدم فهموندم که داکومنت نداشته باشی ای 3 تا 5 راست خود میکنی ای تاشکند پریسات که میشه خوجان اومدی افسوس هست خیلی حالاتو زور سلام علیکم خوش اومده به کانال رویگون آیا برادرای عزیز این وقت خیلی که میبینیم من در автовокзали کاتلنیکی قرار دارم و این اتوبوسی را که میبینین امروز سفر داره یعنی از автовокзали کاتلنیکی خیلی در ویدیو پیشتر گپ میزنم برادرای عزیز اتوبوسا فقط пересадка قطع میشه این وقت فقط пересадка قطع کاتلنیکی چیرنایفکا میشه یعنی ازبکستان از ازبکستان пересадка میشه خوجان از خوجان пересадка دوشنبه прямой рейс автобусо нест чиқадар хитон медонед бисёри каналҳода тамошо мекунед аэропортҳо айни ҳолози маҳкам шудага ва самолётодам задишка қатъия яъне аэропортҳо кор кардеста фақат задишка қатъи мераванд бачаҳо 10 соат 12 соат задишка шидеста ба ҳамин хотир роҳ афтода набоша бардораи азиз автобусҳо ҳастанд мошинои сабукрав ҳастанд яъне автобусҳо пересадка қатъия фақат ногуфта намона бардораи азиз хабардор бошед бисёри комментариҳоро мехонам фақат прямой мепурсед прямой тоҷикистон автобус айни ҳол нест фақат пересадка қатъ мешава ягон саволо боша саволотона комментариҳода нависед иншалло ба ҳад имкон ҷавоб метавам ва нафарое ки бениҳоят зиёд занг мезанед ба саволои худтон ҷавоб намегиред узри зиёд мепурсум бахшиш мепурсум ба хотире ки бениҳоят зангҳои телефон зиёда багажо то 30-35 килора метавонед багаж гирен ручной 5 кило метавонед гирен ва нафарое ки документ надорем бародаро нафарое ки дар мигратсионкои картатон работа хат кашидагин а як моҳ зиёд гузаштагӣ боша раҳода ред ҳастай проверка ҳастай ай 3 то 5 ҳазора қатъитон гирен яъне дабартон гирен ки раъда шутоби ғамтон натиян хубтарш ки равен возвращение народина гирен хубай ба хотире ки возвращение народина қатъи 5% ҳадди аққал шумо ҳуқуқ пайдо мекунед ки то ки гап занед хоҳишмандум метавонед рақамҳои болои экран занг занед ягон саволо боша ватсапҳо кор мекунад нафарое ки занг прямой занг мезанед ҷавоб намегиред ватсап да галасаҳои равон кунед ба ҳадди имкон ҷавоб метаҳем ба ҳамаи саволотон ва ногуфта намона бародари азиз фермаи фурӯшӣ ҳастай ва хоҳишмандое ки яъне дар видеои пештара ферма тамошо кардем ферма фурӯшӣ хоҳишмандое ки мехоҳед дар федератсияи россия яъне кору фаъолият кунед чорводорӣ кунед метавонед муроҷиат кунед ба нархи дастрас метавонед ки харидории ферма кунед ва ногуфта намона бародари азиз видеоро поделиться кунед классои худтонро дариқ надоред то ки дигаронро ҳам хабардор бошанд фақат вақте ки мебиёед манам мебинед залог ягон каса перевод накунед ягон шаҳрвандои дигар давлатда ба хотире ки айни ҳол фақат яъне шумо аз кателники омадед манам мебинед дар пеши автобус то ки ба мушкилиҳо раҳда дучор нашед фребтон накунанд дар раҳо напартояндтон мебиёед ҳамат рӯйхат қатъи яъне мешинед баъд сумтонро расчёт мекунед автобус махкул боша сафар мекунед рейсо фақат пересадка мешава москва хуҷанд баъд хуҷанд пересадка душанбе нафарое ки душанбе мерен автобусҳо ҳозир айни ҳол пересадка қарафтеса прямой рейс намешава а ягон ҷои москва кадоме ба телефон мега прямой рейсай дурӯғай вақте ки мебиёем мебинед ман кассада вокзалда дохили автобусда ҳамаша баъд сумтонро расчёт мекунед мешинед меред инҷа ҳастанд апа мошини сабукрав қатъи апа апаҷон мошини сабукрави апара гуфта буданд омад ина автобус қарафтеста пайрод мекунандтон мебинед бо ина мехе саргардон шида ҳамон чизое ки меган нестай дар ҳақиқат баъд бачаҳое ҳастанд ки пешакӣ рафтаган уже азоб кашидаган раҳода медонанд ҳамаш вобастаи худ монад тоза ки рафтен арақхӯрӣ накарден сигареткашӣ накарден нозкашӣ накарден автобусдам хе тоза мерен ана автобуси ӯзбекистон гуфта арзон ана барои бедокумент будан сум намегирем мо мебиёрам баъд даҳвайнои сум расход мекунед ба ҳамин хотир эҳтиёт бошен дигарҳода бирасонед то ки ба фреби мошеннико яъне дучор нашаванд ҳамин нафароеро ки дидесем шаҳрвандои тоҷикистонро омаданд билетҳошонро харидорӣ карданд ба чашмшон дидан автобуса ва имрӯз сафар мекунанд ҳам хеб буд бардай омаде ҳамаша фаҳмондумтон пересадкашам прямоишам ташкентшам нархи ташкентшам залог натиен залог ягон касда нагзарон нестай ҳамин коро нест кадоме ки залог мегира ва хичам мебинед ҷо пайдо намекунед то ташкент
сума мегзарона, баъд шумо душанбе меге сум додаги, дар инҷа ҳеҷ кас ҷавоб наметиҳад. ва магарам ҳама одама кофта бигардем. Ам хебед ака? яне омаден, чхеле ки буд фаҳмондумтон пересадкаша, ё ки ам хеле гуфтумтон ки прямой рейс. Гуфтум ки Ташкент прямой, ай Ташкент пересадка Хуҷанд, ай Хуҷанд пересадка Душанбе, нафаре ки Душанбе мераванд. Ана бардар ҷон. Киҷо мерахтед Хуҷанд? Хуҷанд. Пересадкат гуфтум. Ҳамаша фаҳмондум. Барои бе документ будан фаҳмондум, ки документ надошта бошӣ, ай 3 то 5 расход мекунӣ. Ай Ташкент пересадка мешава Хуҷанд. Омадӣ, автобус ҳаст. Чӣ хеле ҳолату? Зуд. Боз баъзе нафаро ҳастанд ки бисёриё через дигар нафаро мебиёянд. Фиреб хӯрдагианд. Ҳамин нафаро да инеми чӣ хеле ки дидеси бародари азиз, ин нафаро ҳастанд ки прямой омадагианд, бе залог, бе ягон чӣ кадомаш хай манам мешиноса, ягон сум гузарондагиа, но асалниша мо мегӯем ки без залог. Паспорта партофти ҷота бронировать мекунам. Ҳамо мебиёй ба касара, каса сумша меспурӣ мера. Худоҳофиз, дар ҳаққи бародаро даст ба дуо бошен. Имрӯз сафар доранд. То ки соҳ саломат буранд ба пеши зану фарзанд, падару модарошон бирасанд.